як урфу ода дорад баъзе мардуми мо ки аз байн намегузарад. нигоҳ кунед чӣ хеле гидидест терминатор мегӯм терминали фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанберо дидест. вале сохтмон тамом шудааст, вале дуюм космети чиз ки мондааст. инак инҷо автобуси 8 меомадааст. умед аз биноҳои нав надорем дӯстони азиз. барои маълумоти кӯчаро дарёфт кардан умед ба биноҳои кӯҳнаи суравӣ медиҳем. инак ҳозир мумкин аст ки аз инҷо мо номи кӯчаро биёем, вале рост мегуфтам дӯстон. дидед, фақат аз биноҳои кӯҳна умед аст, аз биноҳои нав не. Мастонгулов Мирзо намуди тирамоҳии ҳақиқӣ дар анаминҷо. оshi ҳавопаймо, ана инҷа нони равғанӣ ва кулча. инҷа бино чай хеле зебои аввалӣ сохтан. БМВ дорем бо инҷа. мағозаи хӯрокворӣ релакс ҳам будаст инҷо. логотипаш дигар. самбусаи уйғурӣ дорем, союз квас дорем. бонки ҳумо, олами қолинҳо, олами зарфҳо, супермаркет. сари аэропорт гӯем бинои нав тавлидёфтаи инҷо. биноҳои нав тавлидёфта ҳастанд дӯстон. ҳозир аз пеш мебинед хонандаҳои мактаби 16 дар инстаграм нависед, ҳатман фардо дар бозӣ мегирем. фаҳмидед? як меҳмон ба номи кӯча мегӯяд ки мисол анам инҷа бояд биёд. нест ҳамин ном ки аз киҷо меёбад. анин чӣ бино бошад мисли хонаҳои гӯем айнӣ ва агар гӯем ба аз хориҷа баробар кунем куба, колумбия, венесуэла боло ба боло хона аст, яъне ки ҳавли хонаи дуюм ошёна бонги якум ошёна мешавад. гуфтанд ки дар ҳаминҷо биноҳои баланд ошёна хеле зиёд тавлид ёфтаанд. дӯстони азиз, он тараф хитои бозор, мо дар чорраҳаи сари аэропорт дӯстони азиз. ва инҷо бо як тари дигар шустушӯи нақлиёти автомобилӣ дорем. ном надорад. фурудгоҳи кӯҳна, яъне ки сари аэропорт, сохтмонҳояшро бубинед дӯстони азиз. мактаби 16 ва хитои бозор. реклама кешбек 1%, 10 сомон харид мекунӣ, 1 сомон бармегардад. нақд. тартиботро риоя кунед, ҷони худро дар хатар намонед. мо тарафи аэропорт рафта истодаем. фурудгоҳи байналмилалии душанбе. ин мошинчаам хеле зур мини. аэропорт ин дукончаҳошро нав дидам, бовар кунед. аз он да зур кардиам. офарин. навигарӣ дар терминали фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе, яъне ки инҷа камтар кепкача кардан, калон кардан, гӯем як 10-15 метр. толори омади мусофирон будааст, унҷа мебарад ва меравем дӯстон. ҳар як мағоза худаш ба мағозача дорад. ҳар як намуда, яъне ки мағоза хӯрокворӣ ки аренда авто ичи бошад, мошина аренда медода бошад. зур беҳтарин. фурудгоҳи шаҳри душанбе то фурудгоҳи кӯҳна. анамин роҳро ба шумо навор гирифта пешниҳод мекунам. ба шумо тамошои хуб. нигоҳ кунед, як чиз мехостам ҳаминҷа бигӯям. он аэропорт худаш ҳозир меравем он тараф дӯстони азиз. анамин домро гирду атроф ҳамихе гаштам. ягонта маълумоти номи кӯча ва чиз, кадом кӯча аст, кадом хиёбон аст нест. ҳама навор фақат анам халӣ дар наворҳо танқисӣ мекашам. ако масалан фикр кунем ки як меҳмон ба номи кӯча мегӯяд ки мисол анам инҷа бояд биёд. нест ҳамин ном ки аз киҷо меёбад. ин танқиси якум дар анамин шаҳр. хоҳиш мекунам ҳама сохтмонҳо, ширкатҳои сохтмон ки ҳатман номи кӯчаро нависед ки мо рагум задем. мо худ шаҳрвандони ҳамин шаҳр тоҷикистон ва ҳамин истиқоматкунандаи шаҳри душанбеам. бовар ку беҳад танқисӣ кашида истодам. ина ним соат шуд инсонҳоро мепурсам, намегӯям ки ҳамин кӯча аст, хиёбон аст, номи ин бино чанд, номераш чанд ва чиз. беҳад танқисӣ, ҳар як навор анам халӣ танқисӣ аст. офарини меҳмон. мо шаҳрвандоро агум мезанем. анаку дӯстон меравем аэропорт. ҳозир аэропортро навор мегирем ва як чиз дӯстон, гуфтанд ки дар ҳаминҷо биноҳои баландошона хеле зиёд тавлид ёфтаанд. вале ана дида истодаем ки бино анаминҷа ман нав дидам. анамин се биноро 1 2 3 ин буд. хай номи кӯчаро намедонам. хай ягон ҷо яфтам, ҳатман бо дар давоми ин навор мегӯям. чанд ошёна бошад? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ошёна. дӯстони азиз, мо
اون طرف چهاردومه خیلی اومدیم چهارراهی ایرپورت و طرف ستاری ایرپورت میرویم. اینا نام کوچه رو نمیدونم، ایرپورت مینامه. خدا نگهبانتون و نواری خوب با شما تماشا کنید. این بنا ما اوریون بانک داریم و نه مرکز سودای جون نمیدونم چیز. انا دوستانی عزیزی ما اومدیم اون طرفی تاجیکستان میرویم، یعنی که از طرفی داک میبرایم دوستانی عزیز. و اون طرف ما دوستان عزیز داریم ستاری ایرپورت. باید گفته برای که نام‌های کوچه رو باز یک بار دیگر میگویم نیفتم. مکتب 16 و خیتای بازار. از چراغا که راهنمای ما 26 ثانیه است. با مقصد برسیم حتما میگذاریم و ایرپورت رو از دوری یک نوار خوبتر برای شما پیشنهاد میکنیم. رکلام کشبک 1% 10 سامان خرید میکنی 1 سامان بر میگردد. نقد نگاه کنید 4 ثانیه مونده است ما میرویم. چرا؟ دوام میدهیم با انا 26 ثانیه. دوستانی عزیز کسی تماشا میکنند حتما چراغا که راهنما رو ترتیبات رو رعایت کنید، جان خود رو در خطر نمونید. ما طرف ایرپورت رفته ایستادیم، یعنی که فرودگاه میگویم. اینک نگاه کنید امروز یگان گپ نیست، ماشین ها کم، تاکسی ها نیست، ولی علیکه خیلی زیبا بود در تابستان. اینجا رو نوار دارم، حتما زیر این ویدیو سلکش رو حتما میمونم و ایرپورت ما رو ببینید. ایرپورت ما یک آشیانه باشد یا 2-3 آشیانه معلوماتی کافی ندارم، از پیش میرویم نوار میگیریم. دوستانی عزیز نگاه کنید از دوری چقدر این بنا میتوبند دیده. 12 آشیانه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 آشیانه و یاش اینا 12 آشیانه. دوستانی عزیز ما نخیل اومدیم این پارک گیم باغ ایرپورت و در بالا نگاه کنید. اول همین حرفا نویستگی نبودن به فکر ما. فرودگاه بین المللی دوشنبه اینترنشنال ایرپورت. این طرف در دکانچه بودن نیستن دوستانی عزیز، بگاه شده ایستاده است. نگاه کنید چقدر نمود زیبا، یعنی که زکات گفتی روسا گویم. ایستگاهی ایرپورت فرودگاه گویم. این ماشینچه هم خیلی زور مینی، ممکن 5-6 لیتر خورد. ترمینالش رو بینه گوناگون رنگ می شود، رنگ خمیلیون، ولی همین رنگ است و نگاه میکنی میگن که رنگ ها عوض می شود. خمیلیون و ایرپورت رو ببینید دوستانی عزیز. از پیش نوار میگیریم یک بار ببینیم کنید چی گپ است در اینجا. اونجا حاجت خونه است، زنانه مردانه تیار. انا دکانچه ها هستن. این دکانچه ها چی باشد دوستانی عزیز؟ یک گیم چیزی نو با ما اینا نبودن. این دکانچه ها دوستانی عزیز پیش خود هست. این دکانچه چی باشد؟ داروخانه، اینجا مغازچه ها، کافیتریا، اینا مرکز خدمت رسانی، مغازه خوراکواری، اینجا ارند، افتو، دیده دوشنبه سیتی، بانکومات، همه چی داشته از دوستان عزیز. زورکو ارند ایرپورت. این دکانچه‌اش رو ندیدم باور کنید. از اون در ویدرینگ، فاست فود، شاورما، خودک، داروخانه حتما باید باشد، هست. گلای انا 24 در یک هفته. انا خودک، شاورما اینجا و اینجا جای نشست خیلی زور دوستانی عزیز. زور کردیم بخوریم. اینجا نگاه کنید کپکچه کردن راست بود. کپکچهش رو نو کردن بلکه هم کلانتر شد. خیلی خوب. دیده دوستان نویگری در ترمینال فرودگاهی بین المللی شهر دوشنبه، یعنی که اینجا کانتر کپکچه کردن، کلون کردن گیم یک 10-15 متر و اون خودش مرکز فرودگاه و این ترمینال از دوستان که درون نمیداریم. با من اینقدر قلای نیست درون در اومدن. اون تالاری چی اومد
омадим мусофирон, толори омади мусофирон будааст. Унҷа мебарад ва меравем дӯстон. Бо аз ин тарафаш мебинем. Хеле зуд ани дукончои нав дар ин аэропорт. Офарин. Мидем. Хуб шуд. Ҳар як мағоза худаш ба мағозача дорад. Ҳар як намуда, яъне ки мағоза хӯрокворӣ, ходохона. Банкомат, яъне ки Душанбе сити. Аренда авто. И чӣ бошад? Мошина аренда медода бошад. Зур беҳтарин. бо инҷа хеле аробачо дорад. Нияташ холи ҳатман гирифтан дар кор. Дӯстони азиз, метавонед омада аз инҷо нормал. Як дӯстон меравем, давом медиҳем ин роҳро то охир. Он тараф чӣ хеле ки дидед боғ. Он муҷассамаи гӯем озодии аэропорт. ва меравем он тараф. раҳи мо тарафи стари аэропорт. дидед дӯстон, ягон тағйирот шуда бошад ҳатман бинависед. Кани дар назари ман тағйирот фақат ҳамун кепкача бировардан, камтар якум этажро 10-15 метр тамом. ана дӯстони азиз, наворро бо давом медиҳем. Мо чӣ хеле ки гуфтем, аз фурудгоҳи шаҳри Душанбе баромадем. Он тараф гӯем дог мебароем, он тараф чордома мерем. роҳи мо ин тараф дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтам ки дар инҷо баландошиёнои зиёд тавлид ёфтаанд. Инак ҳамин моро майл кардам ин сухан ва мотиватсия доди. Инак ҳозир мебинем. бале, рост мегуфтам дӯстони азиз. ин бино буд ва ани ин 3-4 бинои дигар нав тавлид ёфтаанд. бале, рост, вале кам. сохтмон вале рафта истодааст. ҳозир мо унҷа меравем. чӣ хеле ки дидест, терминатор мегӯм, терминали фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанберо дидед. удри зиёд барое ки ду рӯз шуд подряд кинои терминатор 1, 2, 3-ро дидем. вале имшаб 4-ро нигоҳ мекунем ҳатман. боз як бор дига мегӯям, маълумоти кӯча, маълумоти рақами ин биноҳо нестанд. аз ҳама аз ширкатҳои сохтмонӣ хоҳиш мекунам, ҳатман аввалин дараҷа ин маълумотро монед дар бино ва шурӯъ кунед давоми биноро. хоҳиш мекунам. инҷа мо фурудгоҳ изгоҳ дорем. изгоҳ ҳоло ном надорад, вале сохтмон тамом шудааст. вале гӯем косметически мондааст. кӯчка дидед, ин 12 ошиёна, инаш 14 ошиёна дӯстони азиз. унас ба фикрам 16 бошад. ане як аст. инак инҷа автобуси 8 меомадааст. инҷаам пробка будааст кам дӯстони азиз. чӣ хеле ки дидед? пробка. ина автобуси 8. беравем дӯстон. боз мегӯям бо номи кӯча номгир кунам, вале умед аз биноҳои нав надорем дӯстони азиз. барои маълумоти кӯчаро дарёфт кардан умед ба биноҳои кӯҳнаи шӯравӣ медиҳем. инак ҳозир мумкин аст ки аз инҷо мо номи кӯчаро биёвем, вале рост мегуфтам дӯстон. дидед, фақат аз биноҳои кӯҳна умед аст, аз биноҳои нав не. нигоҳ кунед, ҳозир мебинем номи ин кӯча чист. она фурудгоҳ дӯстон. омадем бинои истиқоматии 4 ошиёна. инҷа номи ин кӯча чӣ бошад? ҳозир мебинем. Мастонгулов Мирзо 38. диден, стрит кӯчаи Мастонгулов Мирзо будааст дӯстони азиз. инак инҷа чӣ хел ҷои ором. баргоро бинед. ин моҳ моҳи ноябр аст. 22 ноябр дӯстон, нигоҳ кунед чӣ хел намуди тирамоҳии ҳақиқӣ дар анем инҷост. меравем дӯстон. бо қафо меравем ва аз қафо он тараф бо набор мегирем. дидед, Мастонгулов 38. намуд ин тараф мумкин баъд пайдо кунад. мақсади аввали гапро фаҳмидед. дарахтҳо задан, яъне ки кантовка кардан ки баҳор хушу бишкуфан. нигоҳ кунед, бинои 4 ошиёна. бовар кунед, беҳад ҷои
зур будааст, ором, хеле бигем романтичный. дар ин бино дар якум ошиёна мо дорем дӯстони азиз чӣ ҳозир ба шумо ман мегӯям. Family home. Дӯстон, family home. Олами кӯдакон. Детский мир. Дар анами бинои нав сохта шуда. Аз пеш мо чӣ дорем? Вай чӣ дар мобайни райхе мондааст? Ягон ҷои дига наёфтам. Сталбаи оҳанӣ монда. Ва дӯстон, ин чӣ бино бошад? Бале, биноҳо баландошонаи 12 ошона унҷа ҳаст. Ин чӣ бино бошад? Мисли хонаҳои гӯем айнӣ ва агар гӯем ба аз хориҷа баробар кунем, Куба, Колумбия, Венесуэла боло ба боло хона аст, яъне ки ҳавлии хонаи дуюм ошона бонги якум ошона мешавад. Ба фикрам фаҳмиде. мо аз тарафи фурудгоҳ омада истодаем, дӯстони азиз, кӯчаи Мастонгулов меравем. таксиёт боз як бори дигар бинед, дӯстон, бовар кунед, хеле бинои тааҷҷубовар аст. дидед чанд ошиёна? 2, 4, 5, 6 ошиёна гема мешавад. тамом он тараф бо даромад дорад байни биноҳои истихоматӣ. Мастонгулов 36 ё 35. автобуси 8 рафт. инаганами сталбаи оҳаниро дар инҷо чӣ мекунанд? як урфу одат дорад баъзе мардуми мо ки аз байн намегузарад. нигоҳ кунед, яъне хел раҳ пай пуро дидед, гузаштиян ки он хел раванд. ана ба ман занг шуд, дӯстони азиз. Царанг, my friend. куҷои? хоб, ана дӯстони азиз, як бародар занг зад. узри зиёд аз ҳамаи шумо. нигоҳ кунед, ана 12 ошиёнаи бо даророи шӯравӣ. бовар кунед, боварии ман аз биноҳои даврои шӯравӣ накан, пурқувваттар шуд аз биноҳои навҷа. ошхонаи ҳавопаймо, дидед дӯстон? ошхонаи ҳавопаймо лега, яъне ки чӣ бошад? вай хушомадед мегӯяд, ман вале даъват накардан намедароем, дӯстони азиз. дӯстон, ва раҳи калон баромадем, дӯстон. дидед 12 ошиёноро? инҷа автомойка будааст. рӯпарои автомойка оши ҳавопаймо ва гол бошад. ивази равған, яъне ки барои мошин иваз мекунанд равғанро. дидед дӯстон? STO гӯя мешавад. ана инҷа нони равғанӣ ва кулча. бо омадем байнои кӯча, роҳи байни кӯчаҳо, яъне ки биноҳо 12 ошиёна ва 4 ошиёна. инҷа бинои 2 ошиёна, яъне ки каттеҷ мегӯянд. каттеҷҳо ҳастанд. мо тарафи аэропорт, яъне ки фурудгоҳи кӯҳна рафта истодаем. ҳамин хел ном медиҳанд, ман намедонам, дӯстони азиз. кӯчаи Мастонгулов, Мирзо. биноҳои нав тавлидёфта ҳастанд, дӯстон. ҳозир аз пеш мебинед сохтмон чӣ хел рафта истодааст. нигоҳ кунед, ин чӣ бо Форд бошад? Форд, дидед? ё GME буд, General Motor. чӣ хеле дидед? биноҳои истихоматӣ аз тарафи чап дорем. аз ин тараф ҳоли ҳавлӣ ҳастанд, дӯстон. мумкин ҳамин хел ҳавлиҳоро мегиранду ва бинои баландошона месозанд. хеле дарахт зиёд будааст дар инҷо пешои ин бино. арчаҳои як хела, як қада гӯям мешавад. як хел қад дорад. ин тараф дорем як больница, негӯем як маркази табобатӣ бошад. ҳамҷо духтарамро овардам.
масъалаи асаб. номи доктор фаромӯш кардам, вале ҳаминҷа ҳам ҳаст. як дар назар гиред дӯстон, яке адрес аэропорт дорсан додан ҳаминҷо. ана ҷои беҳад боз мегӯм дӯстон, қулай махфуз шудани ин бино. мехоҳам ҳаминҷо хона дошта бошам. вале дида истода чӣ қадр бадвоимат офта истодааст аз инҷо биноҳои баландошионаи сохта шуда истода. ана автобуси чанд бошад? автобуси 55. о стоматология дӯстони азиз. ана унҷа стоматология будааст дар зери бинои чорошионаи даврои шӯравӣ, рӯ парӯи мағозаи арзон, мағозаи хӯроквории арзон. он тараф ҳар як худаш ба кӯча дорад дӯстон. изгоҳ ва боз автобуси 8 омада истодааст дӯстони азиз. инҷа як мағозача бошад, чӣ бошад ози мебинем. инҷа сартарошхона дӯстон, пеши изгоҳ. о мағозаи хӯроквории сомониён. кӯчаҳои ҳавлигӣ. инҷа мо роҳгузар дорем. автобуси 8 дӯстон. боз гузаргоҳи байни домо. он чӣ бошад? бинои сабз ё больниса аст ё хобгоҳ. касе бидонад ҳатман бинависед зери ин видео, ягон комент нависед ки дигарон маълумот бигиранд аз инҷо. вале изгоҳҳои инҷа дӯстони азиз ном надоштааст. фақат изгоҳ кардан тамом. марказ ҳамаш ном дорад. мақсад изгоҳи исмоили сомонӣ, изгоҳи фалонӣ дорад. инҷа надорад. инҷа бо кӯчаҳо дӯстон. хурморо диде дар дарахт. о зери ин биноҳои чорошона, якум ошонааш нигоҳ кунед. беёти салон, ходохона, мағозаҳои гуногун дӯстон. бибинем кани ин чиз нак бошад. остановка. давом медиҳем дӯстон. нигоҳ кунед. ё тараф да мактаби чандай? 16. го дӯстон аз пеш баъди чораҳа мактаби 16 дорем. 16 нафаҳмидам. о шаурма, мағозаи хӯрокворӣ, чия абдулазиз ва гӯшт мазза дӯстон. гӯшт мефурӯшанд анам инҷо. мазза фреш, яъне ки чия. ана дӯстон, дӯстони азиз, гӯшт дорем ва мағозаи хӯроквории ду. ин фреш чӣ бошад? маълумот надорам. фреш мумкин ягон ҷои хами сокаи обай, кӯчаи Мастонгулов. меравем, давом медиҳем дӯстон. ана мо омадем дар сохтумони фурудгоҳи кӯҳна, яъне ки сари аэропорт. сохтумонҳояшро бубинед дӯстони азиз. чӣ намудам? яъне ки баландошионаи 16 гӯям ҳам хато намекунем, вале ёли ҳисоб накардам. дарахтҳо ғам дода истодаанд барои ҳисоб кардан. вале ана унаш дар ҳақиқат набуд, ман навдидам. инашам ҳамчунин. боз занг шуда истодааст дӯстони азиз. дӯстон ин зангро ҳам хайр тамом кардем. вале нигоҳ кунед сохтумонҳои сари аэропорт дӯстони азиз бубинед. баландошиёна ҳозир ҳисоб карда мешавад ба фикри ман. ҳозир ҳамроҳатон ҳисоб мекунем. 1 2 хайгирем 2 ошионаи магазинҳо 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ошиона. 16 мегирем. майли 3 ҳисоб мекунем инҷоро. 16 ошиона ё 15 ошиона. хато кардам, узри зиёд дӯстон. меравем. инҷа моли ина дидед решётка гирифтан, яъне ки панҷара гирифтан. инҷа мехезонам. ин биноҳо пасносанд. фаришта, мағозаи фаришта дӯстон. дар инҷо 3 ошиона дорем.
و اینجا با یک تای دیگه شستشوی نقلیات автомобیلی داریم نام ندارد торговый центр مرکز سودا خیلی دیگه چی میگویم مغازه ساختمانی اروبا شلنگ مرامت اینجا میتوند خریده و دوام میدیم این نوارو ولی بینوی زیبا بوده از دوستان او فورا اس چانکه او دیده چی بوده است اینجا بینوچه خیلی زیبای اولی ساختن بعد از شستشوی نقلیات و انا خیلی دیده ایستاده ساختمان های سری ایرپورت 15 یا 16 آشیانه دوستان من همین قدر حساب کردم ما از طرف فرودگاه بین المللی دوشنبه اومده ایستاده اینک میرویم اینا اینجا گویم офис продаж мағозаи нӯшокиҳо жигулёвский буда офарин мороженое о бмв дорем бо инҷа ана котлован надиде дӯстон сохтмонҳоро уна котлован бозичаҳо релакс мағозаи хӯрокворӣ релакс ҳам будааст инҷо логотипаш дигар вале автобуси 8 дорем ҳомкет чӣ бошад ҳомкет ай короче домашний кот мешавад самбусаи уйғурӣ дорем союз квас дорем дидедин бозорчаро бозорчаи стари аэропорт табака чуҷабирён хеле бӯи зебо вале оли мазаашро начашидам бовар кунед инҷа як ошиёна будан нигоҳ кунед чӣ сохтад бонки ҳумо олами қолинҳо олами зарфҳо супермаркет ҳама чӣ ҳаст салом алайкум ана зудпас дорем бачаҳо аз мактаби 16 бале хонандаҳои мактаби 16 дар инстаграм нависед ҳатман фардо дар бозӣ мегирем фаҳмидед инстаграм медонед на инстаграма бест сити бинависед пага ходохрия ба шумо баро тестайёр дорем мега шаурма фастфуд боз чуҷабирён дорем ана дӯстон микс фуд чӣ бошад инҷа ҳолиам як ошиёна хӯрокворичаҳои мағозаи гуногун инаам бо мағозаи либоса будааст нигоҳ кунед инҷа чӣ хел пешиход дар ин қадр ҷо дар ягон ҷо тоғӣ намегирад дӯстони азиз мо дар стари аэропорт дӯстон яъне ки аэропорти кӯҳна о салом алайкум дӯстони азиз он тараф хитои бозор мо дар чорраҳаи стари аэропорт дӯстони азиз ана чӣ хеле дидед ана ин чорраҳа ин тараф изгоҳи автобусҳои 8 ва ана ин стари аэропорт гӯем бинои нав тавлидёфтаи инҷо он тараф хай бо кӯчаҳо тарафи жд вокзал мебароед дӯстон инҷара чӣ хеле ки дидед ана мухар боин инҷа баландошонаи 12 ошона пайдо шудааст нав дидед хеле хуб офарин این طرف هم نمیدونم چی باشد همین زبروی ایرپورت یا که فرودگاه خیلی همونجا این طرف هم بینو مغازه شرق و مکتب 16 اون طرف و غیره ها خدا نگهبان شما دوستان عزیز این بود نوار امروزه ما 22 نوامبر خدا نگهبان تاجیکستان با پیش